дуруд ба кулли шумо бинандаҳои бисёр азизи телевизиони синемо ва як саломи хоси дигар ҳам дорем ба ҳамаи он нафароне ки дӯстдори бевоситаи сайри кино ҳастанд ва барномаи асрори филмофариро ҳар ҳафта аз ин шабакаи дӯстдоштанӣ тамошо мекунанд. ҳамаи мову шумо филмҳои зиёдеро медонем, тамошо кардем ки дар онҳо аз 5 ҳатто то 10 нафар қаҳрамонҳои асосӣ ҳастанд ва ин гуна филмҳо ба мақоли қассоб ки бисёр шуд гов ҳаром мемирад такя мекунанд. аммо филмофарон кӯшиш доранд ахиран бо як ҳунарманд низ филми хуб сабт намоянд. ин гуна филмҳо низ дӯстони азиз хеле ҷаззоб ҳастанд ва бовар кунед аз рабудани як соати ҳаётамон дар тамошои онҳо на ин ки пай намебарем, ҳатто чашмамон ҳам намепарад. ва яке аз ҳамин гуна филмҳо филми ҳунари пастоб аст ки имрӯз мо дар ин нашри барнома аз чӣ гуна рӯйнавор оварданаш барои шумо қисса хоҳем кард. дур наравед. мегӯянд шаҳди пушаймониро чашидан нахоҳӣ фурсати дар даст будаатро мукаммал истифода бубар. замони сценарияи ин филм барои баъзе продюсерон фурсати хуби ба даст овардани маблағи зиёд буд. аммо мисли оне ки филмнома лаънат шуда бошад, касе сарпарасти онро ба ӯҳда намегирифт. ин буд ки соли 2014 сценарияи филми мазкур дар рӯйхати филмномаҳои бадтолеқ қарор гирифт ва то як сол натавонист худро аз ин ботлоқ берун барорад. баъдан чӣ шуд? Чӣ гуна ин филмнома сарпараст пайдо кард ва бо кадом заҳмат филми ҳунари пастоб рӯи лентаи кино сабт шуд? моро дӯстони азиз дар чанд дақиқаи баъдӣ ҳамроҳ бошед ва худ шоҳиди ҳамаи ин мешавед. аз муваффақ баромадани ин филм бисёриҳо шубҳа доштанд. аз ин ҷост ки ягон продюсер маблағгузории лоиҳаи мазкурро ба ӯҳда намегирифт. аммо пас аз рӯи экран баромадани пастоб ва даромади хуби он, чанде аз сарпарастон пушаймон ҳам шуданд. аммо чӣ илоҷ? филми мазкур соли 2016 дар коргардонии тайягари 45-солаи амрикои Жон Макколет-Сера бо сарфи $17 миллион сабт шуда наздики 120 миллион ба хазинаи ширкат ворид намудааст. Настоящий рай. И правда рай. Нэнси Адамс, духтаре аз шаҳри Галвестони Амрико ба ҷазираи маргборе воқеъ дар Мексика меояд. ӯ таърифи ин пастобро аз модари марҳума шунида буд ва дербоз мехост ба ин ҷо биёяд. аммо бехабар аз он ки ӯро наҳанги бадхашме дар ин макон меҳмондорӣ мекунад, Нэнси барои зинда мондан бо марг даст ба гиребон мешавад. ҳодисаҳо чунон тез ҷараён мегиранд ки аз чӣ гуна сипари гаштани 86 дақиқа пай намебарем.
қаҳрамони ман Ненси донишҷӯи фаъоли бахши тиб аст. ӯ ҳама чиро зери назорат гирифтан мехоҳад, алалхусус тақдири худро. Эй, Гуэра, темнеет, пора на берег. Поймаю еще одну волну. ин филм дар бораи он аст ки мо чӣ тавр бо тарси худ рӯбарӯ шуда онро мағлуб мекунем. вақте дар бораи сёрфинг фикр мекунед, бояд донед ки ҳар лаҳза табиат ба шумо домҳои хатарнок мегузорад. ненсиро лозим аст аз ин ҳолати марбор раҳо ёбад. тасаввур кунед ки ба шумо наҳанги бузурге ҳуҷум мекунад. танҳоед, касе нест. аз нафаре ҳам ёрӣ интизор шудан амри маҳол. шуморо лозим меояд пурра ба дунёи филм ғарқ шавед ва худро дар ҷойи қаҳрамони он гузоред ки шумо дар ин гуна ҳолат чӣ кор карда метавонистед. дар ин филм мебинед ки чӣ гуна Ненси даъвати наҳангро қабул мекунад ва барои зинда мондан то охир мубориза мебарад. оё мақсади филм танҳо мубориза барои зинда мондан аст ва ё дигар паёмадҳо низ дорад? дар ин бора мо баъдан бо Дилхоҳи Нозиршоҳ, сармуҳаррири идораи филмҳои миллии телевизиони синамо суҳбате хоҳем дошт. аммо ҳозир пас аз як порчаи кӯтоҳи филм мо дар бораи маконҳои сабт хоса ҷазираи Лорд Хау бароятон маълумот медиҳем. наворбардории филм аз 28 октябри соли 2015 оғоз гардида то 15 январи соли 2016 идома ёфтааст. баъзе саҳнаҳои он хоса саҳнаҳои хатарноки филм дар студияи Village Road Show сабт шуданд. барои ин таҳягарон ҳавзи калоне сохта атрофи онро бо пасманзари кабуд паноҳ карданд. лекин қисми бештари филм дар ҷазираи Лорд Хау наворбардорӣ шудааст. Лорд Хау ҷазираест воқеъ дар штати Нови Южни Уэлси, Австралия. дар ин макон ҳамагӣ 347 нафар зиндагӣ карда, ҳар сол аз он 400 сайёҳ дидан мекунанд. мувофиқи хати сюжа қаҳрамони филм дар байни пастоб дармонда ҳамин санги азим ӯро аз душманаш яъне наҳанги бадхашм наҷот медиҳад. аммо аслан дар байни ин пастоб ҳеҷ харсанг вуҷуд надошт. онро таҳягарон худашон сохтанд ва барои ин кор 3 ҳафта вақт сарф карданд. наҳангро албатта ки ба воситаи компютер нишон доданд. буданд ҳолатҳое ки аз макет истифода карданд, аммо ин хеле кам буд. мо ба ин мавзӯъ баъдтар равшанӣ хоҳем андохт. ҳоло бошад биёед бо ҳунарпешаи филм аз наздик шинос мешавем. ин духтари нотарс ва чусучоло кист ва чӣ тавр ба ин филм даъват шуд? Я Нэнси. Карлос, Чарли. Очень приятно, Чарли. Мне тоже.
Блейк Лайвли, ҳунарпешаи 31-сола ва фотомодел аз Амрико. Блейк ҳамагӣ 18 филм дошта, ин дуввумин офаридааст ки қаҳрамони ӯ чунин тақдир дорад. соли 2015 филми Век Атлин рӯйнавор омад ва ҳама диданд ки ин духтари ҷавон чӣ гуна нерӯву қобилият дорад. ӯ нишон дод ки маҳз барои ин гуна нақшҳоро иҷро кардан вориди майдони фарохи синамо ва пуррақобат шудааст. коргардон Жаума Колет Сера нақшофарии ин ҳунарпешаро дар ин филм дида бесанҷиш ӯро ба лоиҳаи мазкур даъват кард. филми мазкур соли 2017 дар идораи филмҳои миллии муассисаи давлатии телевизиони синамо бо зернависи тоҷикӣ тарҷума шудааст. чаро маҳз ҳамин филм ва кадом омилҳое буданд ки шуморо водор карданд то ҳамин филмро барои тарҷума бо зернависи тоҷикӣ интихоб намоед? аслан муддати 3 сол мешавад ки дар муассисаи давлатии телевизиони синамо тарҷумаи филмҳо тавассути субтитр ба роҳ монда шудааст ва мусаллам аст ки мо филмҳоеро интихоб мекунем ки воқеаҳои муҳими зиндагиро дар бар бигиранд, масъалаҳои иҷтимоиро. пастоб низ аз ҳамин гуна филмҳост ки масалан қаҳрамони филм Ненси баъд аз фавти модараш каме аз ҷиҳати рӯҳиву равонӣ танқисӣ мекашад, танҳоӣ мекашад аз набудани модараш ва вақтҳои бисёр ба гапҳои падар гӯш намедиҳад, не розӣ нест ба андешаҳои падар, ба фикрҳои падар ки нисбати зиндагӣ мегӯяд ва вақте қарор медиҳад ки танҳо ба ҷазира равад, ҳамон лаҳза низ падар норозӣ аст, розӣ нест ки духтараш танҳо ба ҷазира биравад. вале Ненси новобаста ба ин фикрҳои падараш, норозӣ будани падараш ба ҷазира меравад ва дар ин ҷо режиссёр нишон медиҳад ки инсон дар танҳоӣ бо худро мешиносад. Ненси қаҳрамони ҳамин филм дар танҳоӣ, табиат аст, об аст унҷа, тамом дигар дар гирду атроф чизе нест ба ҷуз 2 нафари раҳгузаре ки Ненси тасодуфан вомехӯрад ва раҳгузар ҳастанд, мегузарад, меравад ва мушкилиҳо сар мешаванд. вақте ки мушкилиҳо сар мешаванд ва сари як санг қарор мегирад, пояш захмӣ мешавад, дар ҳамин лаҳза ҳам як офаридаи табиат, як мурғаки моҳихӯрак сари санг мешинад ва рисолати инсониашро Ненси дар ҳамин ҷо иҷро мекунад. мурғак низ захмӣ аст, вале Ненси низ захмӣ аст, вале мурғак наметавонад ба инсон кӯмак расонидан. дар ҳамин лаҳза низ инсон ба анаҳон мурғак кӯмак мерасонад. яъне ин чи аст? аз тамоми он офаридаҳое ки табиат офаридааст, ақл танҳо насиби инсон шудааст ва дар чунин лаҳзаҳо инсон оқилона бояд рафтор кунад. Раз, два, три. Кажется, получилось. Эй! Где ты видела, чтобы так благодарили? масалан вақте ки як наҳанг, як мор ё як намедонам тимсоҳ вақте ки шикор мекунад, ба шикор бармехезад, мехоҳад шиками худро сер кунад, барои ӯ фарқ надорад ки ӯ киро мехӯрад, чиро мехӯрад, масалан моро мехӯрад, хирсро мехӯрад ё инсонро. ин ҷо мақсад як чиз аст, сер шудан ва сер кардани шиками худ. ва дар ҳамин ҷо низ наҳанг мехоҳад ки шикор кунад ва сайди шикори ӯ Ненси аст, инсон аст. вақте ки бинанда дар муқобили телевизор мешинад ва тамошо мекунад, як ҳисси бадбинӣ нисбати ҳамин наҳанг пайдо мешавад аз рӯи ғаризаи инсонӣ, аз рӯи ақли инсонӣ. вале барои ҳайвон фарқ надорад ки ӯ киро мехӯрад, чиро мехӯрад. киштии зиндагиро дар назар дорад режиссёр. манзураш киштии зиндагӣ аст ки киштии зиндагии ҳамин Ненси то ҳамон даме ки модараш фавтид аз олам гузашт, яъне ки киштияш дар пастобӣ монд, дигар ҳаракат намекард, ба мушкили тамоми масъалаҳои зиндагиро дарк намекард, фикр мекард ки худаш ҳақ асту халос. вале ки вақте ки дар танҳоӣ дар ҳамин ҷазира монд, азоби зиёд кашид, бо муборизаи хеле сахт барои зинда мондан бурд, дарк кард ки зиндагӣ чи аст, падараш ҳақ будааст ва дарк кард ки ӯ чӣ мехоҳад, дарк кард ки то чӣ андоза дар дарки баъзе масъалаҳои зиндагӣ ноҳақ будааст.
یعنی حقیقتی زندگی رو درک کرد، در تنهایی با خود موند، در تنهایی خود رو شناخت. خب هر یک موجوداتی که در طبیعت است اون به حکمت به سبب آفریده نشده است و شاید همین نهنگ نیز برای اونه که ننسی خودش رو شناسد، خودش رو درک کند، شاید برای همین هم آفریده شده است و آمدن او به همین جزیره شاید توکلی نیست. اگر نیک بینگریم شاید نهنگی واقعی نیست. نهنگ این مشکلات زندگی روحی و روانی همون ننسی است که باید که مبارزه برد و پیروز شود. اگر ننسی بر نهنگ پیروز نمیشد، تمام اون اندیشه ها و فکرهایی که داشت مثل که الکی زندگی خود رو چی میگوین کرست گذاشته بود بعد از فوت مادرش. انا همین نهنگ یعنی که انا همین مشکلات کلان زندگی او رو وادار ساخت، مجبور ساخت که مبارزه برد، خود رو بکشاید، خود رو بشناسد و من بعد رفتاری درست داشته باشد. باز کدام عامل‌هایی بودند که ننسی رو بر آن وادار کردند که حتما بر همین دشمن خود غالب برآید؟ یا شاید این یک سببش آن باشد که از یگان طرف کمک رو انتظار نبود؟ بله، متخصصان معین کردند که وقتی که انسان به دنیا می آید تا سن 35 سالگی یک قوه، یک نیروی مادرزادی دارد در وجودش. بعد از 35 سالگی همون نیروی مادرزادی انسان رو ترک میکند و انسان بعد از 35 سالگی واقعا هم با مبارزه برمیخیزد. مبارزه چی؟ یعنی که وجود ما، ارگانیسم ما باید من بعد مبارزه برد و ببینید که بعد که ننسی هم از سن 30 گذشته بود، مادرش رو از دست داده بود و همون نیروی مادرزادی در وجودش نبود. بسیار انسان ها بعد از 35 سالگی این رو زندگی اثبات کرده است که بر روح بومی میزنند یا اینکه ناامید میشوند، خسته میشوند از زندگی، از دوستانشون دست و دیل میشویند و ببینید که همین ننسی نیست به همین مشکل مواجه شده بود، روبرو شده بود به همین مشکلی و تنها مبارزه او رو قوی گرداند، مبارزه او رو به پا خیزاند، مبارزه نگاه او رو به زندگی دیگر کرد. آن همون مبارزه میانی ننسی و نهنگ باری دیگر نشان داد که انسان اگر در یک جا بیستد به مقصد خود نمیرسد. در یک جا ایستادن انسان همیشه باید که قدم بگذارد و پیش رود. گاه ما زیاد مبارزه میبریم، تلاش میورزیم ولی موفق نمیشویم. ولی در مابین همین موفق نشدن ها ما تجربه میگیریم. یعنی هر کاری که در زندگی میشود این تصادفی نیست. اگر ما موفق هم نشویم تجربه میاندازیم. یعنی در گشت دوم یا در دور دوم حتما که ما غالب میاییم، پیروز میشویم. Вот я и насладилась одиночеством. Не так уж это и весело. Я не хочу, чтобы вы волновались, не хочу, чтобы вы страдали, потому что я вас очень люблю. И скучаю по вам. Не думала, что я могу так скучать. Пап, я должна покинуть этот камень. Но знай, что я буду бороться. Обещаю. Как учила нас она. Ты был прав. یک لحظه پشیمانی همینجا احساس می شود در سخنهایش نیست. وقتی که سخنهای که در نهان خانه قلبش هستند در کامera ثبت می کند، همه رو بیرون می آورد، همه رو روی راست می گوید. یعنی در همین لحظه تمامی پرده ها برداشته می شوند و او روی راست تمامی اون سخنهایی در قلبش دارد برای دوستانش، برای پیوندانش این سخنان رو می گوید. و محض همین سخنان صمیمی سبب می شوند که من بعد راه زندگیش درخشان می شود. او رو مثلا خانوادهش می فهمد، اون نفری که او رو دوست می داشت او رو می فهمد و یعنی که تنها بودن برای ننسی تا کدام اندازه کمک کرد. تنها بودن با خود، با اندیشه های خود او رو کمی پخته گرداند. تشکر زیاد. دوستان عزیز، دلخواه ناظر شو سرمحرر دارای فیلم های ملی تلویزیونی سینما بودند که برای ما از حکمت این فیلم قصه کردند و حالا ما در ادامه برنامه امکان داریم شما را با ارائشات کامپیوتری فیلم آشنا نماییم. دور نروید.
нахуст намоиши филм 24 июни соли 2016 оғоз гардида ҳафтаи аввал дар 2800 кинотеатри ҷаҳон намоиш дода шуд. филм ба 76% бинандаҳо писанд омада 7 маротиба бештар аз маблағи сарф шуда фоида ба даст овардааст. дӯстони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми нашри навбатии барномаи асрори филмофарӣ ки бахшида шуда буд ба филми ҳунарӣ Паст об. умедворем ки ин филмро шумо медонед, борҳо тамошо кардед ва дидани ин барнома низ бароятон роҳат буд. барномаро ман Акбариёр ва ҷамъи ҳамкоронам барои шумо омода кардем. То дидори баъдӣ сарбаланд бошед дӯстон. хайр.